дуруд сомиёни арҷуманд, нашри навбатии барномаи иттилооти хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. Имрӯз душанбе 6 июли 2020 сол аст. хабарҳои ин соатаро аз Русия шурӯъ мекунем. иқтисоди Русия ки бино ба сарзадани пандемия аз коронавирус ва пасшавии нархи нафт дар биржаи ҷаҳонӣ дучори мушкил гардид, аз як ҷиҳат бо кӯмаки муҳоҷирон барқарор карда мешавад. давлат ба воридшавии муҳоҷирони меҳнатӣ манфиатдор аст. чунин андешаро президенти Русия Владимир Путин изҳор кард, хабар медиҳад ТАСС. ба гуфтаи президенти Русия Владимир Путин, дар ояндаи наздик дар Русия норасоии коргарони касбу кор эҳсос карда хоҳад шуд, ки ин монеи ҷиддӣ дар рушди равандҳои иқтисодӣ мегардад. Русия ба воридшавии шаҳрвандони нав ва хусусан муҳоҷирони корӣ ниёз дорад, гуфтааст раҳбари Русия. ҳамзамон президенти Русия даъват кард, ки вазъи бозори меҳнатро дар минтақаҳои гуногуни кишвараш ба назар гиранд, то воридшавии муҳоҷирон ҳуқуқҳои шаҳрвандони Русияро халалдор насозад. қаблан Владимир Путин муҳоҷиронро яке аз роҳҳои ҳалли мушкилоти демографӣ дар кишвараш номида буд. вай қайд карда буд, ки муҳоҷироне ки аз Украина ё аз Беларус омадаанд, дар Русия буду бош ва ё зисташон осонтар аст, зеро онҳо забон ва фарҳанги русҳоро дар худ доранд. ба гуфтаи сарвари Русия, унс гирифтани муҳоҷирони Осиёи марказӣ ба фарҳангу забон ва тарзи зисту зиндагӣ дар Русия мушкилтар аст. аз ин рӯ бояд дар чунин кишварҳо ба андешаи Владимир Путин бояд мактабҳо ва филиалҳои донишгоҳҳои Русия ифтитоҳ карда шавад. хабарҳои рӯзро мустақиман идома медиҳем. бонки осиёгии рушд гранти $30 миллион барои такмили маҳорати ҷавонон, занон ва муҳоҷирони кории тоҷик тасдиқ кард. ҳадафи пешниҳоди ин маблағҳо беҳтар кардани кор ва музди меҳнати онҳо, инчунин тавсеяи имконоти агентиҳои шуғл ва муҳоҷират аст, хабар медиҳад дафтари бонки осиёии рушд дар душанбе. гранти мазкурро гранти иловагӣ бо маблағи $1.5 миллион амрикоӣ аз хазинаи технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионии ҷопон, ки аз ҷониби бонки осиёии рушд идора карда мешавад, ҳамроҳӣ мекунад. интизор меравад, ки дар доираи лоиҳаи мазкур се маркази нави хадамоти муҳоҷират дар шаҳрҳои Хуҷанд, Бохтар ва ноҳияи Восӣ сохта шавад. ин марказҳо барномаҳои тамоюли муҳоҷират, курсҳои забон ва малакаҳои асосии кориро барои кӯмак ба муҳоҷирон дар пайдо кардани ҷойҳои корӣ ва фароҳам овардани шароити беҳтар дар кишварҳои таъиншуда пешниҳод менамояд. хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман мешунавед. Ассотсиатсияи байналмилалии рушд ба Тоҷикистон барои таҳкими суботи иҷтимоӣ ва иқтисодӣ $37 миллион медиҳад. хабар медиҳад хадамоти матбуоти вазорати молияи ҷумҳурӣ. маблағҳои мазкур дар асоси грант ҷудо карда мешаванд. қаблан байни Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи байналмилалии рушд созишномаи дахлдори маблағгузорӣ ба имзо расида буд. лоиҳа аз ҷониби Бунёди миллии иҷтимоии маблағгузории Тоҷикистон аз соли 2020 то 2024 амалӣ хоҳад шуд. лоиҳаи грантии мазкур дар ноҳияҳои Ишкошим, Шоғнон ва Ванҷе вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва дар ноҳияҳои Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Фархор, Панҷ ва шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон татбиқ карда мешавад. лоиҳа барқароркунии системаҳои обтаъминкунӣ ва қуврҳои обравро дар сатҳи деҳа, барқарорсозии системаҳои обтаъминкунӣ байни ҳамдигарӣ, барқарорсозии мактабҳои маҳаллӣ ва марказҳои саломатӣ, тавсия ва сохтмони боғчаҳои кӯдакона ва барқарорсозии роҳҳо пешбинӣ мекунад. ташкили курсҳои такмилӣ барои ҷавонон низ дар доираи лоиҳаи мазкур ба нақша гирифта шудааст. кумитаи байналмилалии олимпӣ муҳлати пешниҳоди кӯмаки молиявиро ба кумитаҳои миллии олимпӣ то 31 августи соли 2021 тамдид кард ва барои омодагӣ ба олимпиадаи соли оянда $25.3 миллион иловагӣ ҷудо кард.
ба стипендия гирандагон аз тоҷикистон низ имкони кӯмаки ҳармоҳаи молиявӣ барои соли дигар фароҳам оварда шуд. кӯмак қаблан то 31 августи соли 2020 пешбинӣ шуда буд. барои гирифтани маблағҳои иловагӣ кумитаҳои миллии олимпии кишварҳои узв бояд ариза пешниҳод кунанд. бунёди махсуси барномаи ҳамбастагии олимпии соли 1981 таъсис ёфтааст. ҳадафи аслии ин бунёд кӯмак ба рушди ҳаракати олимпӣ дар осиё ва африқо гуфта мешавад. дар айни замон сеяки маблағҳое ки аз ширкатҳои телевизионӣ барои пахши мусобиқаҳои олимпӣ ва маъракаҳои маркетингӣ ба даст омадаанд дар байни ҳамаи кишварҳои иштирокчии бозиҳои олимпии ҷаҳон тақсим карда мешаванд. маблағҳои фонди ҳамбастагии олимпӣ барои ташкили курсҳо ва семинарҳои мухталиф дар сатҳи байналмилалӣ, минтақавӣ ва миллӣ истифода мешаванд. пеш аз ҳар як давраи 4-солаи олимпӣ, кумитаи байналмилалии олимпӣ ба кумитаҳои миллии олимпӣ барномаҳои гуногунро пешниҳод мекунад. ёдрас мекунем, ки бозиҳои навбатии олимпӣ дар соли 2020 бояд баргузор карда мешуд, аммо бо сабаби пандемия аз коронавирус баргузории он ба соли баъде мавқуф гузошта шуд. тафсили муҳимтарин хабарҳои ин соатаи тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман мешунавед ва ба тоҷикистон назар мекунем. ҷоми ҷаҳонии соҳибкорӣ кушодашавии сабти номро барои соли 2020 эълон мекунад ва ҳама соҳибкоронро даъват мекунад, ки ширкати худро таъмин созанд. дар соли аввали ин барнома аз 187 давлати ҷаҳон 102 000 дархост ворид карда шуд ва шумораи онҳо ҳар сол меафзояд. чемпионат имконият фароҳам меоварад, ки соҳибкорон аз тамоми кишварҳои дунё лоиҳаи тиҷоратии худро дар арсаи байналмилалӣ бо маблағи умумии $1 миллион амрикоӣ, имконоти иловагии сармоягузорӣ ва дастгирии $75 миллион дар шакли ғайринақдӣ пешниҳод намояд. ҷоми ҷаҳонии соҳибкорӣ на танҳо рақобати глобалӣ бо тӯҳфаҳои молиест, ки метавонад ҳаёти соҳибкоронро дигар кунад, балки як равандест, ки соҳибкорони хурду миёнаро аз ҳама кишварҳои ҷаҳон ба ҳам мепайвандад, ки ин ба ҳамкории шарикии ширкатҳо, рушди истеҳсолот ва содироту воридот ва таъмини ҷойҳои кори иловагӣ оварда мерасонад. як Таҷикистан созмондиҳандаи расмии сабқати рушди соҳибкорӣ дар Тоҷикистон мебошад. барномаи мазкур аз ҷониби ҳукумати Бритониёи Кабир маблағгузорӣ карда мешавад ва ба ширкатҳои оғозёбанда дар самтҳои соҳибкории хурдумиёна ва дар таблиғи ғояҳои соҳибкорӣ ба тиҷорати устувор ва ворид шудан ба бозорҳои миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ кӯмак мерасонад. аз сабаби баста шудани сарҳади русия ва қазоқистон беш аз 1,8 000 шаҳрванди ӯзбекистон дар минтақаҳои сарҳадӣ дар ҳудуди вилоятҳои Самара ва Оренбурги Русия ҷамъ омаданд, ки таи чанд вақт аст шаҳрвандони дармонда зери хаймаҳо шабро рӯз мекунанд. хабар медиҳад РИА Новости. рӯзи панҷшанбеи гузашта хадамоти матбуоти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Ӯзбекистон хабар дод, ки шаҳрвандони Ӯзбекистон бори дигар дар сарҳади Русия ва Қазоқистон ҷамъ омаданд, ки бар асари пандемия аз коронавирус сарҳадҳо ҳамоно баста боқӣ мемонанд, аммо шаҳрвандон кӯшиш мекунанд, ки мустақилона ҳаракатро тариқи роҳи заминӣ идома диҳанд. шаҳрвандони Ӯзбекистон дар қаламрави ноҳияи Болчихринговский вилояти Самара ҷамъ омаданд, ки шумораашон 1319 нафар мебошад. дар ноҳияи Бозулуки вилояти Оренбург бошад 747 нафар зиндагӣ мекунанд. гуфта мешавад дар хабар. қаблан дар минтақаҳои сарҳадии ҳудуди вилояти Самара ва Оренбург ҷамъшавии садҳо шаҳрвандони Ӯзбекистон ва дигар кишварҳои Осиёи марказӣ ба назар расида буд. он замон вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Ӯзбекистон дар якҷоягӣ бо мақомоти салоҳиятдори Русия ва Қазоқистон содироти беш аз 1500 шаҳрвандони кишварро ба воситаи автобусҳои мусофиркашонӣ ба Ӯзбекистон интиқол дода буданд. мақомоти расмии Тошканд пайваста аз ҳамватанонашон даъват мекунанд, ки дар сарҳади Русия ва Қазоқистон ҷамъ наоянд ва интизори парвозҳои чартерӣ бошанд.
تفصیلات مهمترین خبرهای این ساعت تاجیکستان و جهان را شما مستقیما روی موج رادیو موجر شنیدید. در ساعتهای بعد شما را با خبرهای تازه آشنا خواهیم ساخت. سلامت باشید.